Ассалому алайкум, рӯз бахайр. Ҳозир чақчақи ду сағираи хидмонскира пешкаштон мекунам, яъне ки муошират кардагиян между сабой ба тариқи галасавои WhatsApp. Салому алейкум. Акаҷон созетен ҷай кор борот хубам. Акаҷон ак хай намедунам ака мени намени мақсад ами ду бародарам безор мукайсан ки я балошкай мора кна хай. Агар книшу я ответ медоди акаҷон, на книшу ами чигам нест, агар книшу бо хуб. Агар мақсад возможно боша, набоша ҳечи. Ё чанд касо хай мегану мумкин як кас казмо меган мо наменем тари коро. Ки хай бисёр базорам кам гуфтам хай бор мегумаш. ва алейкум ба салом. созем тенҷем бародар. анами яд рӯза яд кор дорам. яд рӯз пас я хало мешам, халос мекунам корома. баъд ами ҳарде гуфтагӣ транко ҳарде амёра мекунам. рӯзои душанбе сешанбера биёршон ҳарде амёра мекунам. Аки ё худшон медонанд худои тори саршон мақсадшонаву чӣ гуфтаншона. Як каси дига надонад мегӯяд Дольче ва Габбана ба тоҷикӣ чақчақ доранд.